ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди ҳунармандӣ, эҳёи дубораи таому хӯришҳои миллӣ, сайқал додани маҳорати катбонугии духтарон, ҷалби ҷавонон ба ҳунармандӣ тадбирҳои муҳимро амалӣ мекунад. Озмуни рӯзгордорӣ, ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон тӯли як моҳ аст дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳот роҳандозӣ гашта идома дорад. Инак озмуни мазкур дар ҷамоати деҳоти норини ноҳия низ дар сатҳи хуби омодагӣ бо иштироки васеъи хонандагон ва ҳунармандону катбонуҳои хурсалиқа баргузор карда шуд. Бояд гуфт, ки баргузории озмун дар омода намудани ҷавондухтарон ба зиндагии мустақилона мусоидат мекунад. Дар ин рӯз аз ҷониби иштирокдорони чорабинӣ намунаҳои маҳсули дастони пурҳунар, катбонуҳо ба дидгоҳи назар гузошта шуда, ҳайати намояндагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз намоишгоҳи мураттабнамудаи сокинон дидан намуда ба маҳсули дастони ҳунармандон баҳои баланд доданд. Кулчаву таҳмол, гирдачаву чапотӣ, канданиҳо ва даҳҳо номгӯи ғизоҳои истеъмолӣ, ҳамзамон сӯзаниву давриҳои пур аз нақши гулҳои гуногун, чакану зардеворӣ, ҳунарҳои чӯбтарошиву кандакорӣ ва дигар намунаҳо ба намоиш гузошта шуда, ба ҳам омезиш ёфта, саҳни намоишгоҳро ба бӯстони воқеӣ табдил дода буданд. ҳар як маҳсули пешниҳодшуда воқеан ҳам бозгӯи ҳунармандӣ, сабру таҳаммул ва меҳнати нозуку пурзаҳмати ҳунармандонро дар худ инъикос мекард ва касбро ба олами беканору пурмуҳтавои касбу ҳунар, ки паёмадаш сарбаландӣ рӯсурхии ҳар як нафар аст, раҳнамун месохт. зимни баромади роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия зикр рафт, ки баргузории озмуни рӯзгордорӣ барои соҳибкасб шудани ҷавондухтарон ва омода намудани онҳо ба ҳаёти мустақилона мусоидат хоҳад кард. зикр гашт, ки бо шарофати ташаббусҳои хиратмандонаву дурандешонаи пешвои фарҳангсолори мо на танҳо ҳунару ҳунармандӣ эҳё ва рушд мекунад, балки аз ин иқдоми шоиста боиси соҳибному соҳибном гаштани даҳҳо бонувони хонашин гардидааст, ки мояи ифтихору сарфарозӣ ва шукргузориҳои беинтиҳост. дар қисмати дуюми чорабинӣ ба як қатор ҳунармандон ва сарварони муассисаҳои таълимӣ барои ташкил ва баргузор намудани чунин чорабинии ҷолиб сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. барномаи рангини мураттабнамудаи иштирокдорон пешниҳоди ҳозирин гардид. طبق اطلاع مسئولین ازمون روزگارداری در دیگر جماعت‌های شهرک و دهات ادامه می‌یابد.